Шаҳрҳое ҳастанд, ки бо таъриху бо фарҳангаш, бо маданияташ тӯли қарнҳо аслияташро гум намекунад. Яке аз чунин маскану манзилҳо ин Самарқанди бостонӣ ҳаст, ки мо ҳама бо он мефахрем. Самарқанд сайқали рӯи замин бесабаб нагуфтанд. Ва бинед, ки тӯли чанд асрҳо мегузараду ин гуфтаҳои пурҳикмати донишманд шоир мазмуну муҳтавои худро гум намекунад. Ҳангоме ки дар оғӯши Самарқанд кас таърихро мебинад, гузаштаи худро мебинад, боз дар худаш нерӯ ба оянда, қувват ба зиндагӣ пайдо месозад. Зиҳи Самарқанди бостонӣ, мо туро дӯст медорем. Рӯзи шаҳри Самарқандро ба аҳли мардуми сарбаланди Самарқанд табрику муборакбод менамоям.